дар ҳаёти мо ва олами ҳайвоноту наботот ҳолатҳои ҷолибу диданӣ зиёданд. барои бохабар шудан аз ин рӯйдодҳои ҷолиб пайгири барномаи мо бошед. барномаи маълумот манзури шумо. салом. баъзе паррандаҳо аз қабили тутиҳо аксар вақт дар хона ҳамчун ҳайвоноти хонагӣ нигоҳ дошта мешаванд. мо дар ин бахши барнома маълумоти шавқоварро доир ба ин паррандаи аҷиб ҷамъ кардем. барномаи моро пайгирӣ кунед. дар воқеъ тутиҳо паррандагони хушзеҳнанд ва ба осонӣ омӯхташаванда мебошанд. хурдтарин тутиҳо дар Гвинеяи Нав зиндагӣ мекунанд. дарозии бадани онҳо аз 10 сантиметр зиёд набуда, болҳояшон 6-7 сантиметрро ташкил медиҳанд. тутиҳои бумшакл, ки дар Зеландияи Нав паҳн шуданд, воқеан ба бумҳо хело шабоҳат доранд. баръакси ҳамтоёни худ, аъзоёни ин намуд парвоз накарда дар чуқуриҳои зеризаминӣ ё зери решаҳои дарахтон зиндагӣ мекунанд. олимон боварӣ доранд, ки онҳо метавонанд яке аз қадимтарин намудҳои ин нави паррандагон бошанд. тутиҳо паррандагони дарозумр, ки метавонанд садсолаҳо зиндагӣ конанд, ҳисобида мешаванд. аммо дар асл ин тавр нест. аксарияти тутиҳо танҳо то 50 сол зиндагӣ мекунанд. ба достони У-38 тутӣ ба забони русӣ номи ин парранда аксар вақт барои ифодаи воҳиди ченаки номаълум истифода мешавад. макави гиасинт бузургтарин нави тутиён аст, ки дар рӯи замин зиндагӣ мекунанд. дарозии бадани ин паррандагони кабуди дурахшон ба 1 метр мерасад, дар ҳолате ки ин тутиҳо ҳамагӣ чанд кило вазн доранд. тутиҳои ин намуд низ аз сабаби зебоӣ ва камёфт буданашон аз ҳама гаронбаҳоянд. кокатуҳои сиёҳ дар байни ҳама намудҳои тутиҳо калонтарин минқор доранд. дарозии он то ба 10 сантиметр мерасад ва он метавонад ба осонӣ ангушти одамро газад. воқеан ин нави тутӣ аз минқори пурқудрат номи худро гирифтааст. тутиҳои Зеландияи Нав на танҳо тухмҳо, меваҳо, чормағзҳо, ҳамтоёни худ, балки барраҳҳоро низ мехӯранд. деҳқонони маҳаллӣ иддао доранд, ки шабона дар торикӣ тутиҳо ба гӯсфандон ҳамла карда ҳайвонҳоро истеъмол мекунанд. тутиҳои ҷако қодиранд, ки на танҳо до 2000 калимаро дар хотир нигоҳ доранд, балки инчунин тамоми ибораҳо ва ҷумлаҳоро бо интонатсияи гуногун талаффуз кунанд. буҷеригаҳо метавонанд ба суръати то 120 км/соат расанд, сари худро 180 дараҷа гардонда ва дар 1 сония то 150 расмро бубинанд. маълум аст, ки тутиҳои ин намуд дар Австралия зиёда аз 5 миллион сол пеш зиндагӣ кардаанд. ҳарорати баданашон 41 дараҷа гарм буда, дилашон дар 1 дақиқа то 200 маротиба зарба мезанад. аввалин аврупоёне, ки тутиҳоро диданд, сарбозони Искандари Мақдунӣ буданд, ки ба қаламрави Ҳиндустон ҳамла карданд. дар Рими қадим тутиҳое, ки сухан гуфта метавонистанд, аз ғуломони ҷавон арзишмандтар буданд. барои ба паррандагон сухан омӯзондан муаллимони махсусе буданд, ки пули калон мегирифтанд. бе ҷангал оксиген коркард намешавад ва бидуни оксиген дар рӯи замин, тавре ки мо медонем, ҳаёт вуҷуд дошта наметавонад. тайга муҳимтарин унсури экосистемаи сайёраи мо мебошад. бахши навбатӣ мавзӯъро пурра мекунад. бо мо бошед.
майдони азимро фаро гирифта, ин ҷангалҳои зич ҳар рӯз миқдори зиёди гази карбонро ба оксиген табдил медиҳанд. дар қаламрави Русия тайга ҳатто пеш аз пиряхҳо ба вуҷуд омадааст. тайгаро ҳамчун як минтақаи ландшафт бо хоки ботлоқзор, бо ҷангали зич, асосан дарахтони сузанбарг мешинонанд. ҷангалҳои тайга дар майдони 15 миллион километри мураббаъ паҳн шудаанд. дар қисми ғарбии Россия паҳнои он 800 километр ва дар ғарб ва шарқи Сибир ин камарбанди ҷангал то 2150 километр васеъ мешавад. сарҳади ҷанубии тайга аз қисмати шимолии ҷазираи Хоккайдо дар ҷопон мегузарад ва қисми шимолии ҷангалҳо дар сатҳи нимҷазираи Таймир ҷойгир аст. тайга аз ҷиҳати шумораи арзҳои географии ишғолкардааш яке аз дарозтарин минтақаҳои иқлимии ҷаҳон ба шумор меравад. дар бешазорҳои тайга зиёда аз 300 намуди паррандагон лона мегузоранд ки аксари онҳо навъҳои нодир ва зери хатари нобудшавӣ қарор дошта мебошанд. аз сабаби иқлими сахт хазандагон дар тайга қариб ҳеҷ гоҳ пайдо намешаванд. дар ҷангалҳои тайга дар қаламрави Авроосиё танҳо 2 намуди мор ва 1 намуди калтакелос мавҷуд мебошад. дар фасли зимистон аксари ҳайвоноте ки дар ин қисматҳо зиндагӣ мекунанд, аз ҷумла ширхӯрон зимистонгузаронӣ мекунанд. дар ягона гӯшаи дунё ин қадар ҳайвоноти пашминадор чун ҷангалҳои тайга мавҷуд нест. ба туфайли дахолати одамон бисёр намудҳои ҳайвонот ки дар ин ҷангалҳо сукунат доштанд, аз байн рафтаанд ва ҷойи онҳоро сокинони нав аз қабили гӯсфандони сиёҳ ва хомякҳо ишғол мекунанд. тайгаи Авроосиё яке аз муҳимтарин экосистемаҳои сайёра мебошанд, зеро миқдори зиёди истеҳсоли карбон ва оксиген дар қабати атмосфера ба замин наздиктар аз он вобаста аст. барои ҳифз ва омӯзиши манзараҳои тайга дар Русия маъмунгоҳи Баргузинский таъсис дода шуд, ки дар қаламрави Бурятия ҷойгир аст ва аз соли 1996 ба он қариб тамоми минтақаҳои оби кӯли Байкал дохил карда шудааст. ин маъмунгоҳи қадимтарин дар мамлакат ва ягона минтақаи табиӣ муҳофизатшаванда мебошад, ки пеш аз инқилоб ташкил карда шуда буд. дар тайга дар қаламрави Канада зиёда аз 32 000 намуди ҳашарот зиндагӣ мекунанд. дар зимистон ҳавои тайга то 50 дараҷа сард гардида, дар фасли тобистон гармӣ дар ҷангал то 35 дараҷа мерасад. то охири асри 19 тайга барои кишоварзӣ ё сукунати одамон номувофиқ ҳисобида мешуд. вале баъд дар бораи омӯхтани ин ҳудудҳо фармони махсус қабул карда шуд ва муҳаққиқон нодуруст будани ин гуфтаҳоро зуд муайян карданд. ҷойҳои табиии сукунати оҳуҳои сурх ва ҷангалҳои тайгаи Русия мебошанд. бесабаб нест ки тайга маҳз ҷангали сузанбарг аст, зеро шароити нашунамои дигар нави дарахтон дар ин мавзеъ соле аз 40 рӯз зиёд нест. тайга сеяки майдони умумии ҷангалзорҳои заминро ташкил медиҳад. дар фасли гармо дар ин ҷо зиёда аз 800 навъи гул мешукуфад, ки баъзеи онҳо дар ягон ҷойи дигари сайёра дида намешаванд. мис металлест ки пештар барои инсоният аҳамияти калон дошт. таъҷубовар нест ки тамоми ин давраи ташаккулро асри мис номидаанд. он вақт аз ин металл силоҳ, зиреҳ, асбобҳо, ҷавоҳирот, табақҳо ва ғайра месохтанд. дар бахши охир ба шумо маълумоти ҷолибро доир ба мис пешниҳод мекунем. дар замони имрӯз низ ин металл аҳамияти хосро доро аст, зеро вай дар соҳаҳои гуногун аз саноати кайҳонӣ ва машинасозӣ сар карда то истеҳсоли ҳар гуна электроник ва рангҳои гуногун истифода мешавад. тақрибан 80% тамоми маҳсулоти мис дубора коркард ва истифода мешаванд, зеро ин металл хело гарон аст. дар ҷазираи Кипр одамон зиёда аз 4000 сол пеш мисро истихроҷ ва коркард мекарданд. дар байни ҳамаи металлҳои ҷаҳон мис аз ҳама аз ҷиҳати истеҳсол ва аз ҷиҳати истифода дар ҷаҳон ҷойи сеюмро ишғол мекунад ва дар ин категорияҳо пас аз алюминий ва оҳан дар ҷойи дуюм қарор дорад.
миси таркибаш тозатаринро дар истеҳсоли ноқил ва симҳои электронӣ истифода мебаранд. Дар ин ҳолат танзимкунандаи воқеӣ то ҳадди имкон амиқ талаб карда мешавад, зеро ҳама гуна ифлосиҳо гузариши барқро ба таври назаррас коҳиш медиҳанд. Мис табиати дорои хусусияти зидди бактериявӣ буда, паҳншавии бактерияҳо дар об ва ҳаво суст мекунад. Ба ҳамин монанд дастаҳои дари биринҷӣ ва дастакҳо дар биноҳои ҷамъиятӣ метавонанд ба кам кардани хатари интиқоли бактерияҳо кӯмак расонанд, зеро мис як қисмати холаи биринҷӣ мебошад. дар байни ҳама металлҳо аз ҷиҳати қувваи электрогузаронӣ мис баъд аз нуқра ҷойи дуюмро ишғол мекунад. Аммо нуқра хело гарон аст, ки онро барои аксар намудҳои симҳо ва дигар асбобҳои электронӣ истифода бурдан мумкин аст. Аз сабаби гармгузаронии баланди худ мис қисми ҷудонашавандаи бисёр системаҳои хунуккунанда гардид. Азбаски мис ба зангзанӣ хело тобовар аст, онро одатан барои сохтани капсулаҳо барои партовҳои заҳролуд истифода мебаранд. Археологҳо дар харобиҳои мис қубурҳои мисиро кашф карданд, ки тақрибан 5000 сол буданд. дар тӯли ҳазорсолаҳои гузашта ин қубурҳое, ки мисриёни қадим сохтанд, ҳатто самаронокии худро гум накарданд. худи мис металли бехатар аст, аммо раванди истихроҷи он наметавонад чунин гуфт. масалан, кӯли заҳролудтарин дар ҷаҳон, ки Бекри Пит номида мешавад ва дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико воқеъ аст, вақте ки об якони пешинаи мисро зер кард ба вуҷуд омадааст. хуни ширхӯрон аз сабаби мавҷудияти оҳан дар он сурх аст, вале дар баъзе ҳайвоноти дигар, масалан ҳашпоҳо, хун кабуд аст, зеро дар он ба ҷои оҳан мис мавҷуд аст. аммо дар бадани мо низ теъдоди ками ин металл низ мавҷуд аст. аксари он дар ҷигари мо ҷойгир мебошад. мис барои фаъолияти мутаъдили организми инсон зарур аст ва мо онро ба воситаи ғизо мегирем. барои калонсолон ба ҳисоби миёна дар як рӯз камтар аз 1 миллиграмм ин унсур лозим аст. мис ба бисёр хӯлаҳои заргарӣ ва монанди тилло илова карда мешавад. ин барои зиёд кардани иқтидори маҳсулот ва кам намудани сарфи тилло зарур аст. никел низ аксар вақт ба хӯла илова карда мешавад. маҳз мис аз сабаби нармӣ ва осонӣ коркардаш аввалин металле гардид, ки ба таври оммавӣ аз ҷониби инсоният истифода мешуд. дар ҷисми як одами калонсол тақрибан 60-80 миллиграмм мис мавҷуд аст. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи маълумот ба анҷом мерасад. дар барномаҳои навбатӣ мо ба шумо боз далелҳои ҷолибу ғайриоддиро пешниҳод мекунем. то нашрҳои дигар хуш бимонед.